идомаи хониши романи замини падарон, қисми дуюм, оби шашум. аз пайраҳаи чун изи мор борики кӯҳистон, Идрис пиёда аз пеш лаҷуми сиёҳмушкинро кашида мерафт, ки дар болои он зани сару рӯяш бо рӯймоли дока печонида менишаст. ӯ малика буд. аз қафо абраш меомад, ки дар болои он диловари хаёлолуд нишаста буд. дар поён руди шухи кӯҳӣ ҷорӣ мешуд, ки оби он ҳар лаҳза ба сангҳои калон бо шаст бархӯрда кафк мекард ва ба шири дамида монанд буд. онҳо аз нишебӣ поён фуромада, бо купрукчаи камбари ларзонак аз болои руд гузаштанд. он тарафи роҳ дигар нисбатан ҳамвортар ва хеле васеъ буд, ки ду асп бемалол паҳлӯ ба паҳлӯ рафта метавонистанд. диловар абрашро каме пеш ронда ба Идрис наздиктар шуд. дар ин нисфирӯзӣ Ҳамдамовро аз идорааш меёфта бошем? Бо шубҳа пурсид диловар. хайр, агар ба танаффус рафта бошад, камтар меистем меомадагист, бепарвоёна ҷавоб дод Идрис, ки хаёлаш ба дигар чизҳо банд буд. Идрис агарчи ба диловару малика маълум намекард, вале дар дил аз қори Зиёдулло Эшон метарсид. барои худаш не, албатта барои малика метарсид. ӯ медонист, ки Эшон ба алами малика тоқат кардан наметавонад ва албатта аз пайи қасосгирӣ меафтад. ягон макру ягон мақом мекунад. аҷаб нест, қотилеро низ киро карда фиристонад. дар ин кӯҳистони роҳҳояш каҷукилеб ва дараҳои тангу торик ҳар чиро умедвор шудан мумкин буд. агар фарз кардем, ки малика сиҳату саломат ба водӣ фуромад, баъд чӣ? Идрис, ки акнун аз ҳама саргузашти малика огоҳ шуда буд, ӯро ҳоло на чун нозанине, ки ҳамроҳаш ишқбозӣ кардан мумкин аст, балки чун зани муштипару бекасу кӯй, чун паррандаи навболе, ки аз қафас гурехтаасту аммо ҳанӯз аз доми саёди маккор эмин нест, ба панҳои худ гирифта буд. бо ҳамин ният маликаро хоҳар хондааст. пас лозим меояд, ки ӯро ба хонаи худ барад. лекин Шакаргул чӣ мегуфта бошад? оё ӯ маликаро чун хоҳар қабул мекарда бошад? вай бисёр зани бадрашк аст. ба болои ин, агар дигарон шӯхӣ ё ки иғво карда, шояд ба ту палонҷ овардааст, гӯянд чӣ? баъд чӣ мешавад? малика чӣ мегӯяд ва чӣ кор мекунад? риштаи хаёлоти Идрисро боз диловар бурид. бегоҳӣ ба Сиполинг бармегардем ё ки имшаб дар маркази раён монем беҳтар? маслиҳат андохт диловар. маълум мешавад, ки диловар ҳам аз Эшон андеша дорад. зуд аз дил гузаронид Идрис. барои ҳамин имшаб дар маркази раён монданро авлотар медонад. метарсад, ки Зиёдулло Эшон як даста муридҳои худро гирифта ба Сиполинг шабохон занад ва моро дар ғафлат ёфта ҳамаро сар набурад. охир мо ба мардум гуфтем, ки шаб дар Сиполинг мешавем ва пагоҳ онҳо ҳам ба он ҷо мебиёянд. пас мардум чӣ гумон мекунанд? пурсид Идрис, ки дар асл худаш ҳам розӣ буд имшаб дар ягон чойхонаи маркази раён ба ҳузур хоб кунаду пагоҳӣ ба Сиполинг ояд. дуруст мегӯед, шояд моро имшаб дар Сиполинг мунтазир шаванд, хаёлолуд гуфт диловар. ӯ ба хотир овард, ки Идрис вақте аз масҷид баромаданд ба ду-се нафар мардуни сиполингӣ, ки якташ писарамаки худаш будааст, мо имшаб ба шумо меҳмон мешавем гуфта буд. малика, ки ҳоло сарашро каме поён афканда ва чашмони бодомранги зебояшро нимпӯш карда, гӯё худро ба хоб зада буд, ҳар сухани Идрису диловарро бо диққати том шунида, барои худ маъниҳои ниҳонӣ ва хулосаҳои муҳимеро меҷуст. зеро ӯ медонист, ки мардҳо дар ҳузури вай ҳама фикру андешаҳои худро рӯйрост гуфта, маслиҳат кардан наметавонанд ва маҷбуранд, ки бо ишораҳои нозуку сермаъно гуфтугӯ карда
фикри якдигарро фаҳманд. аз як тараф малика ба ин вазъияти ногувори мардон гунаҳкор будани худро ҳис карда ҳиҷолат мекашид ва аз тарафи дигар дар дилаш аз онҳо каме норозиёиву гиламанд буд, ки ӯро зан гуфта ба маслиҳаташон ҳамроҳ намекунанд. гӯё метарсанд, ки дили зан суст аст, аз ҳар гап ба вохима меафтад. лекин дар асл малика медонист, ки ин ҷо ягон чизи махфӣ нест. мардон аз макри эшон андеша доранд. онҳо коре карда маликаро аз қасди бади Зиёдулло эшон ҳимоя кардан ва эмин нигоҳ доштан мехоҳанд. малика инро ҳис карда нисбат ба ин мардони олиҷаноб дилаш аз муҳаббат лабрез гашта буд. ҳоло ӯ инро низ равшан ҳис карда буд, ки ҳамеша ҳамин Идрисро интизорӣ мекашид ва ӯ ҳоло бо тамоми қалбаш, бо тамоми ҳиссиёташ тайёр буд, ки тақдири худро пурра ба ихтиёри Идрис супорад. вай ҳоло тайёр буд, ки ҳар як амру фармони Идрисро аз дилу ҷон иҷро кунад. дигар як лаҳза ҳам аз вай ҷудоӣ намехост. дигар ҳаёти худро асло бе Идрис тасаввур карда наметавонист. вай ҳоло фақат якта орзу дошт, ки ҳарчи зудтар шаб шаваду торик шавад ва ӯ дар паҳлӯи Идрис дастонашро ба гардани Идрис ҳалқа карда, майлаш ҳамон гиребони арақолуди чиркини Идрисро букашида хоб кунад. аммо метарсид, ки ҳеҷ гоҳ вай ба ин орзуи ширини худ намерасад, чунки Идрис дар байни ҳарду гап ӯро хоҳар мегӯяд. маълум мешавад, ки вай андешаи дигар дорад. шояд аёлу фарзанд ҳам дошта бошад. албатта дорад, магар ин хел марди олиҷаноб то ҳанӯз муҷаррад мемонад? занону духтарон худашон ба ҳалолаш бод. малика ба аёлу фарзанд доштани Идрис бахелӣ намекунад. вай розӣ аст, ки Идрис ӯро зани дуюм, сеюм ва ҳатто зани чаҳоруму панҷум карда гирад. чӣ фарқ дорад, ҳатто Зиёдулло эшони пиракӣ ва безурриёт ҳам ӯро зани сеюм карда гирифта буд кӯ. лекин малика мисли Бибиётуну Химча палонҷи ганда намешавад. ӯ ҳеҷ гоҳ бо занҳои дигари Идрис бахиливу ҷанг намекунад. агар хоҳанд, ба ҳамашон ҷуриву чокар мешавад. фақат Идрис шод бошаду Идрис аз они вай ҳам бошад шуд. ана ба ҳоид ҳам расидем, гуфт Идрис, як лаҳза истода ба поён назар андохт. дар поён як деҳаи калони сердарахту сериморате намоён шуд, ки аз паҳлӯи он дарёчаи пуробе тоб хӯрда мегузашт. агарчи ин ҷо дар таърих ҳамчун шаҳри обуду сераҳолии ҳоид машҳур шуда бошад ҳам, ҳоло баъд аз тохтутозу тороҷгарӣ ва сӯхторҳои чандинкаратаи солҳои босмачигарӣ ба як қишлоқи харобазор табдил ёфта буд. пас аз торумор карда шудани дастаҳои ғоратгари Фузайлмахсум ва қушуни бисёр ҳазорнафараи Иброҳимбек, агарчи дар тамоми вилояти Ғарм ва аз он ҷумла ҳоид ҳукумати шуро аз нав барқарор карда шуда бошад ҳам, аҳволи мардум чандон беҳ набуд. зеро душманони ниқобпӯши синфӣ, ки ҳоло дар идораҳои ҳукумати шуро ҷойгир шуда буданд, сиёсати ҳукуматро дар бобати андозғундорӣ ва коллективонӣ қасдан вайрон карда, камбағалонро ба дод оварда буданд. онҳо ба камбағалони дирӯза, ки ҳоло худро озодшуда ва дар паноҳи ҳукумати шуро мешумориданд, андозҳои калон андохта талаб мекарданд, ки бо ҳар роҳ бошад андозро ёфта диҳанд. ҳукуматдорони маҳаллӣ ба мардуми қашшоқ, ки ба арз меомаданд, рӯи рост дуғ зада мегуфтанд: ту аз болои ҳукумати шуро шикоят мекунӣ? андозро ҳукумати шуро баровардааст. агар ту пулу мол надошта бошӣ, зану бачаҳоятро фурӯшу андозро деҳ.
баъд худат ба куҷои хоҳӣ рафтан гир. ҳанӯз ба он тарафи сарҳад роҳ кушодааст. аз ҳамин сабаб бисёр мардуми меҳнатӣ ва камбағал, ки андози вазнинро дода наметавонистанд, ба тарсу воҳима афтода, шабакии зану фарзандонашонро гирифта ба он сӯи сарҳад мегурехтанд. дар натиҷаи қасдан вайрон кардани сиёсати коллективонӣ, ки дар шароити кӯҳистон ҳанӯз барвақт буд, боз ҳам ҷиноятҳои калони зидди давлатӣ рӯй медоданд. бойҳои сермолу ҳол, ки аз кӯлакшавӣ метарсиданд, хизматгорони камшӯури худро аз зулми ҳукумат тарсонида фиреб дода, рамаҳои сершумори бузу гӯсфанд, подаҳои гову аспҳоро ба хориҷа ронда мебурданд. оқибат ҳукумати Республикаи Ҷавон маҷбур шуд, ки дар районҳои кӯҳистон сиёсати худро дигар карда, ҳама колхозҳои пеш ташкилшударо пароканда карда, дар байни халқ корҳои ташвиқотӣ ва тарғиботӣ, корҳои тарбиявӣ ва сиёсиро пурзуртар кунад. бо вуҷуди ин, тадбирҳои дурусти сиёсӣ ва давлатӣ вазъиятро дигар кардан ба осонӣ муяссар намешуд. аз ҳамин сабаб ҳоло кӯчаҳои пеш дар печи тангу тор ва лою ифлоси шаҳрча хеле кам рафту оҳ, дуконҳои як замонҳо серталотум ва серхаридор ҳоло холиву хомӯш, ҳатто бозори калони ҳамеша пурҷӯшу хурӯш низ камодаму каммол шуда монда буд. мардум ҳама бо тарсу ваҳм ва ташвиши ниҳоние зиндагонӣ мекарданд. бинобар ин, онҳо ҳоло бо ҳар каси бегонае, ки аз роҳи Сталинобод аспакӣ меомад, бо шубҳаву тарс нигоҳ мекарданд. занҳо зуд рӯй панаҳ карда мегурехтанд. мардон аз ночорӣ бо дили нохоҳам салом дода, аз ҳар саволу пурсиши оддӣ тарсида, ҷавобҳои нимғурма ва нофаҳмо медоданду агар мабоду бегона дубора гардонида пурсад, аз тарс не намедонам мегуфтанд. бо диловар низ ҳамин ҳол рӯй дод. вақте ки ӯ аз марди лоғари қадбаланде пас аз салому алейк идораи комиҷроя дар куҷост гуфта пурсид, мардак дар аввал гӯё аз вай ягон сирри махфиро мепурсида бошанд, ба ҷавоб додан дудила шуду истоду баъд кадом як кӯчаро ном гирифт. азбаски номи кӯча ба талаффуз душвортар буд, диловар зуд дар хотир дошта натавонисту дубора аз мардак пурсид. мардак бошад ин дафъа нимғурма карда намедонам гуфт. диловар хоҳиш кард, ки онҳоро то идораи кумиҷроя бурда монад, лекин мардак ин дафъа ҳатто сухани ӯро то охир гӯш накарда, қафонокӣ ба дарвозааш даромаду саросима дарвозаро пӯшонида занҷирашро гузаронид. диловару Идрис шиқироси занҷирро бар алош шунида, ба ҳамдигар бо ҳайрат нигоҳ карда монданд. хайр, он тарафтар равем, боз ягон каси дигар вохӯрда мепурсем, гуфт Идрис ба кӯчаи дарози холӣ ва хомӯш бо умеде назар партофт. онҳо чанд қадами дигар пеш рафта буданд, ки аз як тангкӯча ҷавонмарди савори аспи пешонақашқа вохӯрд. ҷавон рӯи гирда, чашмони сиёҳи миҷгондароз, абрувони сербари ғолӣ дошта, дар тан нимтанаи кабудчаранг пӯшида, аз болои он сумкачаи чармини дарозтасма овехта буд. ӯ дар рӯ ба рӯи Идрис лаҷоми аспашро кашида истод ва аввалин шуда салом дод. шумо ҳаминҷоӣ ҳастед? пурсид Идрис, ки ба ҳоитӣ будани ҷавон шубҳа дошт. бале, ҷавон дандонҳои хушқатури худро намоиш дода табассум намуд. ман котиби райком комсомол Султонов ҳастам. диловар низ пештар рафта ба Султонов барои вохӯрӣ даст дароз кард. баъд ному фамилияи худаш ва Идрисро гуфта шиносонид ва мақсади сафарашонро баён карда пурсид, ки идораи комиҷроя дар куҷост.
ҳамаи идораҳои мо дар як ҷо, гуфт Султонов. Биёед ҳамроҳ меравем. ӯ пеш даромада ба як тангкӯчае тоб хӯрд ва баъди каме роҳ рафтан боз ба кӯчаи нисбатан васеътару дарозтаре даромад. котиби райком комсомол дар назди иморати пасти гилине, ки нав сафед карданашон маълум шуда меистод, чолокона аз асп фар омад ва аспи худро ба як дарахт баста истода, ба Диловару Идрис низ гуфт, ки аспҳоро ба дарахтони лаби ҷӯйча бибанданд. Диловар ҳам аз асп фаромада, абрашро ба як дарахти бед басту ба лаби ҷӯйча нишаста, дасташро шустан гирифт. Идрис сиёҳмушкинро 2 қадам аз абраш он сутар бурда, аз дасти малика дошта, ӯро беозор ба замин фаровард. боби ҳафтум. Султонов ба идораи комиҷроия иморати наве, ки дарвозаи калони дутабақаи чӯбин дошт, рафта Ҳамдамовро пурсид, ки набудааст. котиба ба кадом як ҷомсавед рафтаанд, кай омаданашон маълум не, ҷавоб дод ӯ. Султонов баргашта ин ҷавобро ба Диловару Идрис расониду онҳоро ба кабинети худ гирифта даровард. Кабинети котиби комитети райони Комсомол аз як хоначаи камбари дароз иборат буда, дар миёна як мези чаҳоркунҷа дошту аз ду тарафи он 2 хараки чӯбин. худи котиб дар сари миз ба як курсии пастакак нишасту Диловару Идрисро аз ду тараф ба 2 хараки чӯбин шинонид. Малика аз давраи мардон шармида, хайр ман дар берун меистам, гуфт. Не хоҳар, гуфт Султонов бо шӯхӣ. ин ҷо масҷид не, ки фақат мардон намоз хонанд. ин ҷо идораи Комсомол аст ва ин ҷо зану мард баробар даромадан мегиранд. Диловару Идрис ҳам Маликаро ба даромадан ташвиқ карда буданд, ки ӯ ночор даромаду хост, ки аз рӯи одат дар таги дар ба рӯи замин нишинад. ба замин нашинед хоҳар, ба вай бо навозиш муроҷиат кард котиби райком. акнун ҳуқуқи худро шиносед охир. худатонро ин қадар хор накунед. ба шумо инқилоб ва ҳукумати шӯро баробари мардон ҳуқуқ ва озодӣ додааст. биёед дар паҳлӯи бародарони худ шинед. баъди ин суханони Султонов, Малика пештар рафта дар паҳлӯи Идрис дар нӯги хараки чӯбин нишаст. ана ҳамин хел, бале, гуфт котиби райком бо меҳрубонӣ. Малика низ бо эҳтиром ба сӯи котиб нигоҳе карду боз шармида сархам намуд. ӯ дар ҳамин як нигоҳ дар болои сари котиб дар девор портрети шиносеро нағз дида буд. вай Ленин аст, аз дил гузаронид Малика, ва гӯё ҳоло дар ин ҷои ношинос як шахсе аз ҳама наздики худро дида бошад, шодӣ мекард. ӯ боз сар бардошта ба портрет нигоҳ кард. ин дафъа нигоҳи ӯ ҷасуронатар ва хеле дурудароз буд, ки инро котиби райком низ мушоҳида карда, каме хомӯш истод, ки халал нарасонад. Ленин дар ин портрет ба дараҷаи оддӣ менамуд, ки ба деҳқони дар сари кишт истода монандӣ дошт. гӯё баъд аз каландзании бисёр монда шуда, як қоматашро рост гирифтааст, то ки арақи ҷабинашро пок кунад. ин портрет рӯзҳои ба шумори мактабхонӣ ва як фоҷиаи мудҳишеро ба хотири Малика овард. Малика духтарчаи 9-10 сола буд, ки аз ҳавлии онҳо 2 ҳавлӣ поёнтар дар хонаи Наврӯзбек ном шахс мактаби нав кушода шуда буд. мактаб 2 муаллим дошт, як зану як мард. онҳо зану шу буданд. шавҳараш тоҷик буд, забонҳои узбекӣ ва русиро низ медонист. дар ҳузури бачаҳо бо занаш ба русӣ гап мезад. муаллима тоторзан буд, Нурия ном дошт. ӯро ҳама Нурия апай ё ин ки апай мегуфтанд. Нурия апай
зуд зуд ширу ҷурғот пурсида ба хонаи маликани омада мерафт. азбаски дар кӯҳистон аз ҳамсоя барои ширу ҷурғоту мева бар ин майдачӯйдаҳо пул гирифтан одат набуд, модари малика аз Нурия апай пул намегирифт. лекин Нурия бошад ҳар дафъа барои ширу ҷурғот ояд, албатта дасти хушк намеомад. ӯ барои Маликаҷон гуфта қанди сафед набуд бар ин чизҳо меовард ва ҳар дафъа маликаро оғӯш карда самимона навозиш мекард. ҳамин тариқа Нурия апай бо маликаву модараш унс гирифта мисли хоҳар шуда буданд. ӯ маликаро низ ба мактаб кашид ва қариб ҳар рӯз баъди дарс ба хонаашон омада 1-2 соат бо малика машқ мекард, то ӯро зудтар хату савод омӯзад. малика низ ӯро ба дараҷае дӯст медошт, ки то апай ҳамроҳаш наояд, аз мактаб ба хона баргаштан намехост. апай мӯяшро якто бофта ба қафояш партофта мегашт ва малика ин кокули дарози тиллогуни ӯро соатҳо тамошо карда сер намешуд. агар худаш сар шӯяду бо чашмӯяшро майда бофтанӣ шавад, гирья мекард, ки кокули апай бар ин якта карда бофад. аммо он рӯзҳои хуши мактабхонаи малика чандон ҳам дер давом накард. як бегоҳии тирамоҳ, ки борони сел мебориду ҳама ҷо лою об буд, касе дари хонаи маликаиниро сахт-сахт куфт. модари малика дар кунҷи хона касал мехобид ва малика дасту пойҳои ӯро мемолид. очаву бача аз ногаҳон куфта шудани дар тарсида як лаҳза хомӯш монданд. малика «ин ман, апай», илтиҷоомез садо баровард муаллима. малика шодикунон ҷаста хесту рафта дарро кушод ва муаллимаи ҳаросону парешонро, ки сару лучу пою луч ва сар то по балой олуда буд, ба хона даровард. тамоми аъзои бадани муаллима меларзид. ӯ ҷомадончаи сиёҳашро ба дасти малика доду гирьякунон худро ба оғӯши модар партофт. апаҷон, маро пинҳон кун, босмачиён шавҳарамро куштанд. модар аз сару рӯи муаллима бусида ӯро сахт ба оғӯш кашиду болояшро ба курпа пӯшонид. маликаи ҷомадон дар даст бо ҳайрату ҳаяҷон ба сӯи онҳо нигоҳ карда медид, ки ҷуссаи хурдакаки лундашудаи муаллима дар зери курпа чӣ хел меларзид. фурсате нагузашта аз берун тақтақи дарвоза ва сипас ғудур-ғудур гапзании мардон ба гӯш расид. муаллима ҳар лаҳза бо ҳарос сар бардошта «ана босмачиҳо омаданд» мегуфту боз аз нав сари худро ба синаи модар ҷафз мекард. ниҳоят мардон ба дари хона омада буданд, ки Нурия апай парида хесту ҷомадончаашро гирифта саросима кушод ва аз даруни он чизи латтапечеро бароварда ба дасти малика дод. «Инро эҳтиёт кун», гуфт ӯ ва чашмони пурҳароси худро калон калон кушода ба малика нигоҳ духта истод, то донад, ки духтарак чӣ мегӯяд. малика бо фаросати худ пай бурд, ки муаллима як чизи беҳад азизашро ба вай бовар карда месупорад ва бинобар ин он чизи латтапечро зуд гирифта ба мобайни рахти курпаҳо пинҳон кард. Нурия апай баъди ҳамин каме осуда шуда, гӯё аз ҷои набуду қуввати далерӣ пайдо карда, хеле мағрур нигоҳ мекард. ҳатто дар лабони рангпаридаи ӯ табассуме давид. малика аз паси дар бо ҳайбат садо дод амак ва падарандараш Ғайбулло. малика овоз набароварда муаллимаро оғӯш кард. дарро кушо, бонг зад амакаш. «Чӣ кор доред?» пурсид модари бемор нимхез шуда. «Вай муаллима ба ин ҷо даромад?» пурсид ӯ. Не, апай нест дар ин ҷо», фарёд зад малика муаллимаро сахттар оғӯш карда. «Шумо ба муаллима чӣ кор доред?» худро ба нодонӣ зада пурсид модар. «Вайро ин ҷо мардум суроғ карда омадаанд», гуфт амак. «Кани дарро кушоед».
ин дафъа модар низ хомӯш монд. Дарро ку шоҳҳои занак, бо ғазаб бонг зад шавҳаршавандааш. Набошад инҳо тамоми ҳавлиро оташ мезананд. модари бемор аз булеяш курпаро гирифта партофту ба зур хазида ба муаллима наздик шуд ва дар ҳолате ки аз алами оҷизӣ лаби поёнашро газида хуншор карда буд, апайро ба оғӯш кашида ба сари дилаш пахш кард. ман туро ба касе намедиҳам, хоҳарам, гуфт ӯ. Не, апа, намешавад. Саросима аз сару гардани модар мебусид муаллима. Хайр, хуш бошед. ба ҳама некиҳоятон розӣ бошед. мардон дарро бо лагаташон зада шикастанӣ мешуданд. дуғу таҳдид мекарданд. ман ҳозир, амак, ҳозир мебароям, садо дод муаллима ва сари маликаро ба сандуқи синааш сахт фишурда, аз чашмонаш болои ҳам бусиду алвидо азизони ман гуфта бархост. Не апай гӯён аз дасти ӯ мекашид малика. модар бемадор шуда аз нав ба рӯи бистар афтод. ҳамин дам шавҳаршавандаи вай дарро шикаста ба хона даромада буд ва ӯ даррандавор ба муаллима наздик шуда бо як зарба ба фарши хона афтонду баъд аз як пою аз кокули ғафсаш кашолакунон ба сӯи дар бурдан гирифт. малика бехудона чирроз зада ба дасти амакаш часпида мехост муаллимаро аз чанголи бераҳми ӯ халос кунад. дур шав аз назарам, бо ғазаб дод зад амакаш ба малика. малика аз дасти амакаш ки кокули муаллимаро печонида гирифта буд сахт газид. амакаш аз зурии дард кокули муаллимаро сар доду маликаро бо лағаташ зада аз худ дур андохт. марди дуюм ки дар таги дар мунтазир меистод аз пои дигари муаллима гирифт ва онҳо ҳамин тавр аз ду пои муаллима кашолакунон ӯро берун бурданд. баъд амакаш хабар овард ки босмачиён шаб то рӯз муаллимаро буз кашидаанд. аммо он чӣ ки муаллима дар дами маргаш эҳтиёт кардан мехост, малика эҳтиёт карда нигаҳ медошт ва пас аз 2 сол ба мудири нави мактаб бурда супурд. он чизи аз ҳама азизи муаллима як портрети Ленин буд ки ҳоло дар болои дарвозаи мактаби қишлоқ зада монда буданд. хаёлоти малика аз ногаҳон хандида гап пурсидани Султонов канда шуд. чӣ хел шуд ки шумо дар масҷид митинг гузаронидед? омароқ, мегуфт ӯ ба Диловар рӯ оварда. қори Зиёдулло эшон дар куҷо буд? ҳамаи ин корҳоро албатта бе мадади хоҳарамон Маликахон имкон надошт, гуфт Диловар низ хандида, давои эшонро ин кас донанд. сипас Идрис бо хоҳиши котиби райком тафсилоти воқеаро нақл карда дод. офарин хоҳар, гуфт Султонов аз тафсилоти воқеа бештар завқ бурда. сазои вай эшони гурсухта ҳамин аст. шумо хоҳар қаҳрамонӣ кардаед. шумо акнун зани инқилобчӣ ҳастед. дигар ин тарафи ҳаётатон дар озодӣ мегузарад. ба шумо маслиҳат медиҳем ки ба сафи комсомол дароед. баъд хондан дар кор. рафиқ Ленин котиб сар бардошта як ба портрети доҳӣ нигоҳ карда монд. ба мо хонед ва боз хонед гуфтаанд. малика хомӯшона сар ҷунбонида суханони котибро маъқул кард ва дар дилаш қавл дод ки албатта мехонад, албатта ба комсомол медарояд. хуб, акнун шумоён чӣ кор карданӣ ҳастед? пурсид котиб боз ба Диловар рӯ оварда. аз Ҳамидов чӣ талаб доред? талаб ҳамин ки ба мо барои муҳоҷиркунӣ ёрӣ диҳедон, гуфт Диловар кисабағалашро кофта истода ва аз он ҷо мактуби дуқатшудаеро баровард. ана гапу мана гап, гуфт котиб бо шӯхӣ. шумо одамҳои нағзи моро, духтарҳои нағзи моро, як ба Малика нигоҳ кард ӯ, муҳоҷир карда мебареду боз мо ёрӣ диҳем? Идрис ҳис кард ки котиб майли ҳазлу шӯхӣ дорад
як паси гарданашро хорида ба гап даромад. духтарҳои нағзамонро мебаред гуфта малол нашав додар. аз азал таоммул ҳамин аст ки духтар ки ба воя расид, падару бародар ӯро дар хона дер нигаҳ намедоранд. бале бале, хушҳолона хандид котиб. мо дигар чӣ илоҷ дорем, ки ҳамин қонуни азалӣ ва ҳам қарори ҳукумат ҳамин аст. мувофиқи қарори ҳукумат хоҳем нахоҳем ки мо бояд ба муҳоҷиркашонӣ ёрӣ диҳем. диловар он мактуби дуқатшударо ба Султонов дароз карда гуфт: ҷаноби Акмалзода, ба номи Рафиқ Ҳамдамов як мактуб ҳам дода буданд. инро ба ҳамон кас расонед, хуб мешуд. ва Рафиқ Ҳамдамов дубора пурсид аниқ карда Султонов: хуб мерасонам. истед ки ин ҷаноби Акмалзодаатон кистанд? барои чӣ он кас Рафиқ нею ҷаноб шудаанд? барои ин ки он кас аз ҷанобҳо мебошанд, аз Диловар пештар ҷавоб дод Идрис. дар ҷои мо ҳоло се то ҷаноб ҳастанд: ҷаноби Урунов, ҷаноби Нусратхоҷа ва ҷаноби Акмалзода. яктаашон раиси комиҷроия, яктаашон раиси колхози мо ва боз яктаи дигарашон вакили наркомзем. фаҳмидам, гуфт котиби райком Комсомол. ин дафъа қиёфааш ранги ҷиддӣ гирифта ва аз дил гузаронид ки Ҳамдамови мо низ боз аз ҳамин ҷанобҳо набошад. азбаски Ҳамдамов дар раён одами нав буд, Султонов ҳанӯз ӯро дуруст намешинохт. вале аз як воқеае ки ба қарибӣ рӯй дода буд, дар дили Султонов нисбат ба раиси комиҷроия шубҳаи баде пайдо шуд. вақте ки Султонов дар ин хусус бо худи ӯ дар танҳоӣ гап задан хост, Ҳамдамов ман ҳоло вақт надорам гуфта аз кабинеташ баромад. котиби комитети раёнии партияро ба Сталинобод ҷеғ зада буданд. бинобар ин Султонов то бозгашти ӯ ба хомӯш истодан маҷбур буд. шудагӣ воқеа ин ки Ҳамдамов писари калонии ҳамсояашро ва духтари қадрасаш рашк бурда қамчинкорӣ мекунад ва дуғ зада метарсонад ки худи Пагоҳ ҳабс мекунонад. пагоҳӣ хезанд ки аз ҳавлии Ҳамдамов аспи комиҷроия гум шудааст. Ҳамдамов боз аз писари ҳамсоя бадгумон шуда ӯро ҳабс мекунонад, аммо то ҳол на асп ёфт шудаасту на дузди ҳақиқӣ. дар ин воқеа рафтори худи раиси комиҷроия барои Султонов ниҳоят тааҷҷубовару шубҳаомез буд. аввалан барои чӣ писари ҳамсояро қамчинкорӣ кард ва барои чӣ ба ӯ дуғ зад ки худи Пагоҳ ҳабс мекунад. дигар ин ки бо кадом далел ӯро дузд гуфта ҳабс кардааст. рафту аспро ӯ надузида бошад чӣ? Султонов мехост ки ана ҳамин шубҳаҳои худро дар танҳоӣ ба Ҳамдамов гӯяд, аммо Ҳамдамов шунидан нахост. дар ҳақиқат баъди ин ӯро чӣ хел рафиқ мегӯӣ? худи ӯ бо рафтораш маро ҷаноб гӯед гуфта истодааст ку. аз дил гузаронид Султонов, вале ба Диловар рӯ оварда пурсид: шумо инҷо Ҳамдамовро мунтазир шуда меистед ё ин ки ба қишлоқ бармегардед? Диловар ба Идрис нигоҳ карда маслиҳат андохт ки чӣ бояд кард. беҳтар ки мо ҳозир ба ягон чойхона рафта чой нӯшида биёем, гуфт Идрис. шояд ки то он вақт Ҳамдамов ҳам омада монад. маъқул, гуфт Султонов мактубро ба рӯи миз гузошта. ман дар ҳамин ҷо мешавам. Ҳамдамов биёяд, мактубро месупорам. боз мебинем. ӯ бархоста меҳмононро то сари кӯча гӯселониду боз ба кабинеташ даромад. боби ҳаштум. вақте ки Диловару Идрис ва Малика дар як чойхонаи бозор чой нӯшида баргаштанд, дар қабулгоҳи раиси комиҷроия қори Зиёдулло Эшон ва Суфӣ Ҳалимхоҷа низ нишаста буданд. эшон агарчи кайҳо бо Ҳамдамов вохӯрда арзу доди худро гуфта бошад ҳам, то ҳол қасдан сиёҳии рӯяш ва хуни манаҳашро пок накарда
менишаст. ӯ Идрису Диловарро дида, аз ҷояш ҷаста бархосту ба назди котиба рафта бо воҳима: «Ана дӯстҳо худашон омаданд, ба милиса хабар диҳед», гуфт ва аз ҷавоби котибаро нашунида, ба дари кабинети Ҳамдамов давид. «Ҷаноби раис, дӯстҳо омаданд, худашон омаданд, дастгир кунед, боз нагурезанд, чӣ рост мезад эшон». Суфӣ Ҳалимхоҷа ё Навзанбиллоҳ гуфта, гиребонашро аз тарс дудаста дошта, аз қафои Зиёдулло эшон ба дари кабинети раиси Комиҷроия наздиктар рафта истод. Ҳамдамов, марди 40-солаи қадпасти сергӯшту муғулбашара, бо виқор шикамчаи тарангашро пеш бароварда, аз дари кабинет намудор шуд. Дар ин фурсат Диловару Идрис ва аз қафои онҳо маликаи сару рӯяшро бо рӯймоли дока печонида низ ба қабулгоҳ даромада, мунтазири амри котиба дар миёна рост меистоданд. «Ҳаминҳо?» бо димоғ пурсид Ҳамдамов. Диловару Идрис барои салому вохӯрӣ пештар рафтанд. Ҳамдамов чашмакони танги нимроғашро ба чашмони Диловар духта, ба зур нӯги дасташро барои вохӯрӣ дароз кард. Баъд ба чеҳраи Идрис ҳам як нигоҳи сард андохта, нӯги даст доду «Хуш, чӣ хизмат?» гуфта пурсид. Қори Зиёдулло эшон ду даст ба рӯи сина ба пеш ҷаҳида, Диловару Идрисро фурсати даҳон кушодан надода, гуфт: «Ҷаноби раис, чӣ ҳоҷати пурсидан? Дӯстҳои ман гуфтагӣ худи ҳаминҳоянд. Ҳаминҳо зани маро дуздида гурехта рафтанд. Мана худи занак ҳамроҳашон. Фармоед ҳабс кунанд инҳоро». Малика дид, ки Ҳамдамов ба вай синча карда нигоҳ мекунад, боадабона тазим карда салом дод. Ҳамдамов кала ҷунбонида, гӯё саломи ӯро алег гирифту ду даст дар миён, лаби поёнашро ба дандони ашки сабсафедаш газида, як сония фикр карду пас ба котибааш рӯй оварда гуфт: «Мо ба милитсия супориш дода будем, ки инҳоро ҷустуҷӯ кунанд. Акнун ки худашон омаданд, кор осонтар мешавад. Хабар диҳед, омада баранд». «Боракалло, ҳукми одил, шодикунон», хитоб мекард эшон. Диловар ин муомила ва ин амри Ҳамдамовро дида заҳрхандае карду гуфт: «Рафиқ раис, дар урфият аввал пурсиш ва баъд кӯшиш мегӯянд. Чӣ хел мешавад, ки шумо ҳанӯз арзи моро нашунида?» Ҳамдамов ногаҳон ба шӯр омада сухани Диловарро бурид. «Ман ҳоло ба арзпурсӣ вақт надорам. Арзатонро баъд мегӯед». Ӯ баргашта рафтанӣ буд, ки аз дар мактуби дуқат дар даст Султонов даромад. Ана комсомол ҳам омад, хитоб намуд Ҳамдамов ва бо ҳамон оҳанги пичингомез гуфт: «Биёед тамошо кунед. Дирӯз аспи давлатро дуздида бурданд, имрӯз зани мардумро дуздиданд. Боз пагоҳ чӣ мешуда бошад?» Султонов чеҳрааш ниҳоят ҷиддӣ, хомӯшона аввал ба Диловару Идрису Малика ва баъд ба эшону Суфии Салакалон як нигоҳ карду, чӣ будани гапро пай бурда ба Ҳамдамов назар дохта гуфт: «Медонам, ман аз ин воқеа хабар дорам. Офарин, шумо ҳамеша ва аз ҳама гап бохабаред». Боз пичинги заҳролуд паронд Ҳамдамов ба Султонов. «Шояд ба ин ҳангома шарик ҳам бошед, на?» «Ҳе-ҳе-ҳе» гуфта хандид Ҳамдамов. «Афсӯс ки не», ҷиддӣ ҷавоб дод Султонов. «Он вақт ҷаноби эшону Суфӣ худро ба паноҳи шумо намезаданд». «Комсомол, гапатро дониста зан», бонг зад Ҳамдамов. «Инҳо ба паноҳи ман не, ба паноҳи қонуни шӯравӣ омадаанд. Қонуни шӯравӣ ҳама ҷабрдидагонро ҳимоя мекунад». «Не, раис», гуфт Султонов, ки аз ғазаб дастонашро гиреҳ карда буд. «Қонуни шӯравӣ камбағалонро ҳимоя мекунад ва ба душманони синфӣ ҳаргиз паноҳ шуда наметавонад». «Хуб». Ҳамдамов боз лаби поёнашро ба дандонҳояш газида, як қадам ба сӯи Султонов пеш гузошту пурсид: «Ба ин шербачаҳои шумо кӣ иҷозат дод, ки дар рӯзи равшан зани мардумро дуздида гурезанд, а?»
султонов як ба қафо тоб хӯрда ба малика нигоҳ карда пурсид: кани хоҳар, худат бо забонат бигӯ, то инҳо бо гӯши худ шунаванд, туро магар дуздида гурехтаанд? малика ки то ҳанӯз ба гап задан ҷуръат накарда, дандон ба дандон монда тоқат мекард, ҳоло аз муроҷиати котиби комсомол далер шуда, бо овози буррову каме ларзон гуфт: не, маро ҳеҷ кас надуздидааст. Ман бо ихтиёри худам ба замини нав муҳоҷир шуда меравам. ман ин хоҳиши худро дар масҷид дар байни халоиқ гуфта будам. суфӣ ҳалимхоҷа боз гиребони ҷомаашро дошта тавба тавба гӯён худро ба қафо кашид. қори Зиёдулло Эшон ба рӯи малика як теғ кашида нигоҳ карду дамаш ба дарунаш зад. рафиқ раис, ҷавоби занро шунидед? оромона пурсид Султонов. раиси комиҷроия аз рӯи одаташ лаб газида хомӯш монд. ин кас ҳатто арзи моро шунидан нахостанд. Идрис гӯё аз Ҳамдамов ба Султонов шикоят кард. раиси комиҷроия аз вай шӯрида ба сари Диловару Идрис дуғ зад. шумо бояд ки дар вақташ ба ман арз мекардед. кӣ ба шумо ҳуқуқ дод ки худсарона дар байни халқ ташвиқот баред, маҷлису митингҳо кунед? Кӣ шумо ягон ҳуҷҷат доред? Диловару Идрис баробар ба Султонов чашм дохтанд. инҳо ваколат доранд, бо тамкин гуфт котиби райком. ҳатто аз намояндаи наркомзем ба шумо мактуб овардаанд. ӯ мактуби дуққатшударо ба дасти Ҳамдамов дод. раиси комиҷроия ба рӯи пакет асабона як назар карду зуд онро кушода пичирозанон ба хондани мактуб шурӯъ кард. ассалому алайкум бародари гиромӣ Ҳамдамов, навишта буд дар мактуб Акмалзода. мо ҳама бародарони шумо, ҷаноби Урунов, ҷаноби Нусратхоҷа, аз фарзандони асили Ғарм ӯро аз душанбе шиносед дар кор ва камина дар дуои ҷони шумо ҳастем ва ҳамеша барори кор мехоҳем. умед аст ки мартабаи ҷанобашон боз баландтар хоҳад шуд. дигар ба шумо маълум бод ки дорандагони ин мактуб 2 нафар вакили колхозчиёни Вахш мебошанд ва онҳоро мо аз зарурат барои кӯмаки Нусратхоҷа ба мақсади муҳоҷиркашонӣ фиристодаем. аз шумо талаби бародарон ин аст ки дар қаламрави худ ба эшон мададе бирасонед ки то 20-30 нафар муҳоҷиршаванда пайдо карда тавонанд. камина дербоз нияти сайру сайёҳати вилояти Ғарм дорам, вале мутаассифам ки ба ин қарибиҳо имкон надорам. то ки ба хидмати шумо бирасам. хайр хуш бошед. бо эҳтиром ва самимият, Акмалзодаи шумо. Ҳамдамов ҳанӯз мактубро хонда нашуда, аз дар 2 милитсионер даромаданд. қори Зиёдулло Эшон аз саросимагӣ худро гум карда буд. баред инҳоро, гуфта Диловару Идрисро нишон дод. истед, даст бардошт Султонов. шояд худи инҳоро баред. ӯ Эшону Суфиро ишорат карда ба сӯи Ҳамдамов саволомез нигоҳ кард. Ҳамдамов хаёлолуд мактубро аз нав қатъ карда ба даруни пакет андохту сипас ба милитсионерҳо рӯй турш карда: шумоён ҳоло ба ҷои худ равед. лозим шавед боз ҷиғ мезанем, гуфт. милитсионерон итоат гуфта пасу пеш аз дар баромаданд. суфӣ ҳалимхоҷа ки аз таҳдиди Султонов тарсида буд, як нафаси дароз кашида пуштнокӣ ба девор такя кард. қори Зиёдулло Эшон ки аз ранги дигар гирифтани кор норозӣ буд, Ҳамдамовро ба танг оварда бидироз мезад. ҷаноби раис, охир ин чӣ хел мешавад? дуздони ба даст афтодаро чӣ хел сар медиҳед? бас кунед. бо қаҳр сухани Эшонро бурид Ҳамдамов. ӯ ҳоло дар ҳузури Султонов ки камсамол гуфта як дараҷа назарногирона муносибат мекард, дар вазъияти ногувор афтода буд. вале бо вуҷуди ҳамин аз ҳавобаландии пешинаи худ нафаромада ба Диловар назар дохта гуфт: майлаш, муҳоҷирони ихтиёрӣ ёфт шаванд, баред. мо
ба хотири Акмалзодаву Урунов шуморо ҳабс намекунем. Лекин ин худсариву ҷинояте, ки шумоён содир кардед, ман ба онҳо менависам. Бигзор худашон чора бинанд. Чӣ хел худсарӣ, чӣ хел ҷиноят? Пурсид Идрис оташин шуда. Диловар маслиҳатомез ба Султонов рӯ овард. Ин чӣ гап аст худаш? Раиси комиҷроия акнун баргашта ба кабинети худ даромаданӣ буд, ки Султонов ӯро нигаҳ дошт. Рафиқ Ҳамдамов, ман ин воқеаро дар бюрои райком арз мекунам. Ҳамдамов бо виқор истода заҳрхандае карду бо пичинги талх гуфт: медонам камсамол, ту ба хабаркашӣ устухон надорӣ. ӯ дигар ҷавоби Султоновро шунидан нахоста, зуд рӯ гардонду ба кабинети худ даромад. Суфӣ Ҳалимхоҷа ба маънои дидӣ ба Зиёдулло Эшон чашмак зада монд. Султонов ба Диловару Идрис нигоҳ карда: рафтем аз ин ҷо рафиқон, гуфт ва худ пеш даромад. Диловару Идрис ва аз қафои онҳо Малика низ рафтанӣ шуда буд, ки қори Зиёдулло Эшон давида пеш омада аз дасти Малика дошт. Исто, ту ба куҷо меравӣ? Малика Эшонро сахт тела дода дасташро кашид. Эшон мехост, ки боз тарафтад. Идрис пеши роҳи ӯро гирифт. ҳазрат, ин коратон хуб не, гуфт ӯ. Ту пирзада оқибат ба дастам меафтӣ, ҳашашкунон таҳдид кард Зиёдулло Эшон. Хайр, ҳамон вақт гап мезанем, ҳоло хуш монед, гуфт Идрис оромона хандида ва Маликаро аз худ пеш гузаронида аз дар баромаданд. Ман забони булбули туро ана бо ҳамин дастонам канда мегирам. Дастони дарозашро ба ҳаво бардошта чирос мезад Эшон. ҷаноби Суфӣ, шумо ҳам хуш бошед, гуфт Идрис ва аз дар баромада истода дарро пӯшонид. Илоҳо ба хок яксон шавед, омин. Аз қафои садои Суфиро шунид ӯ.